кумитаи забон ва истилоҳоти тоҷикистон пешниҳод кардааст ки ба хотири пешгирӣ аз хатову ғалат дар номи ширкатҳо соҳибкорон пеш аз сабти номи ниҳоди худ аз санҷиши забон гузаранд. дар нишасти хабарӣ ин ниҳод таъкид карданд ки кумитаи андоз пешниҳодро пазируфтааст. ҳамин банди қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи забони давлатӣ дар баъзе марказҳои савдо ва хизматрасонии кишвар риоя намешавад. асосан дар шаҳрҳои марказӣ аст. шаҳри душанбе читавре ки ман гуфтам баъзан ба назар мерасад дар ноҳияи шаҳри бухтар ва шаҳри хуҷанд вилояти суғд. бархе соҳибкорону коршиносон санҷиши забонро боз як монеа дар кори соҳибкорон меҳисобанд. аз санҷиши забон гузарондани ҳамаи соҳибкорон маблағ ва нерӯи корӣ зиёд талаб мекунад ки бояд аз ҳисоби буҷа ё аз ҳисоби соҳибкорон маблағ гузорӣ шавад, дар ҳоле ки хатоҳое ки дар номгузории кумитаи забон кашф мекунад шояд 50% бошад. ба назари ман пушти ин пешниҳод як ғаризаи гирифтани даромади иловагӣ меистад. чунин иддаоро дар кумитаи забон беасос номида таъкид карданд ки ҳадаф танҳо ислоҳ кардан аст. тибқи иттилои расмӣ соли гузашта барои риоя накардани муқаррароти қонуни забони давлатӣ дар тоҷикистон 78 парвандаи маъмурӣ тартиб дода афроди гуногунро 68 000 сомонӣ ҷарима бастанд.